дар боғи фарҳангию фароғатии кӯли ҷавонон нахустин маротиба фестивали обу пиряхҳо, ҷашни обу пиряхҳо ҳамчун асоси зиндагӣ, некуаҳволӣ, шукуфоӣ ва рушди устувор баргузор гардид. дар ин ҳамоиши сатҳи баланд ширкаткунандагони конфронс иштирок варзида бо дастовардҳои сокинони ҳамаи минтақаҳои Тоҷикистон ошноӣ пайдо карданд. фестивал аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи конфронси сеюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ташкил гардид. тавре таъкид шуд мақсад аз баргузории фестивали обу пиряхҳо баланд бардоштани сатҳи огоҳии ҷомеа дар бораи арзиши об ҳамчун манбаи ҳаётан муҳим ва пиряхҳо ҳамчун манбаи асосии оби тозаи ошомиданӣ инчунин зарурати нигоҳубин ва ҳифзи онҳо барои наслҳои оянда мебошад. фестивал дар баробари паёмҳои мусбат, мушкилоту монеаҳои мавҷуда дар ин самт ва зарурати ҷалби кӯшишҳоро барои рафъи онҳо нишон медиҳад. пеш аз ҳама мехоҳам ки барои таклиф ҷиҳати иштирок дар ин конфронси сатҳи баланд ба Тоҷикистон миннатдории худро баён намоям. ҳамаи ин барои ман бисёр ҷолиб аст, зеро аз намоиши ҳунарҳои дастӣ ва хӯрокҳои миллии мардуми тоҷик дида намудем. ин конфронс тамоми коршиносон ва мутахассисони сатҳи баландро аз сайёра ҷамъ овард ва мо метавонем ки дар якҷоягӣ барои ҳалли мушкилоти обу иқлим аз таҷрибаҳои якдигар истифода барем. фестивали обу пиряхҳо аз чанд ҷуз иборат буд. барномаи фестивал намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва эҷодиёти мардумӣ, намоишгоҳҳои таомҳои миллии тоҷикӣ, намоишгоҳи навъҳои гуногуни оби нӯшокӣ, барномаи консертӣ бо иштироки устодони ҳунари мамлакат, намоиши мӯди либоси миллии тоҷикӣ ва ғайраро дар бар мегирифт. مردم با فرهنگ‌های مختلف، کشورهای مختلف با هم متحد کنار هم ایستن. این خودش اولین نکته جذاب این نمایشگاه بود که همه با هم دیگه دوست هستن، همه با هم یکی، برابر، برادر. و نکته بعدیش این که ما با فرهنگ کشورهای دیگه که اینجا داریم با هم زندگی میکنیم آشنا میشیم. اینجا صنایع دستی کشور تاجیکستان رو داریم میبینیم که فوق‌العاده عالی بود. از جای جای کشور تاجیکستان از حالا ناحیه‌های مختلف جمع شده و ما اینجا شاید نتونیم همه جا بریم ولی اینجا به صورت یکجا میتونیم همه رو داشته باشیم و ببینیم. фестивали обу пиряхҳо ҳамчунин барои нишон додани сиёсат ва таҷрибаи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун давлати пешсаф дар пешбурди масъалаҳои об дар рӯзномаи ҷаҳонӣ ва ҷалби таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ ба қадномаи Созмони Милали Муттаҳид оид ба эълони соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва 21 март рӯзи ҷаҳонии пиряхҳо ки барои инсоният дар ҳалли масъалаҳои марбут ба тағйирёбии иқлим, ҳифзи пиряхҳо ва рафъи камбудии об дар сайёра муҳим ва саривақтӣ буда яке аз муҳимтарин дастовардҳои мамлакати мо дар арсаи байналмилалӣ ба шумор меравад, равона гардидааст, гуфта шуд дар фестивал. душанбе шаҳри зебову мафтункунандаест ки бо зебоиҳои хосаи хеш мо меҳмононро ба худ ҷалб намуд. ман ҳеҷ гоҳ дар осиёи марказӣ набудам. ба амрикову аврупо ва африқо бошад чанд маротиба сафарҳо доштам. пеш аз ба Тоҷикистон ва ё Душанбе омадан ман ҳеҷ гуна маълумот надоштам. ҳангоме ки ба ин ҷо сафар кардам қоил шудам ки воқеан ҳам макони дилфиреб аст. фестивал ба меҳмонон ва иштирокчиёни конфронс имкони хуб фароҳам овард ки бо аксу ангураҳои муаррификунандаи Тоҷикистон ҳамчун кишвари пешоҳанги ҷаҳонӣ дар масоили обу пиряхҳо ва иқлим, имконияти гидроэнергетикӣ ва истеҳсоли энергияи сабз, таърих, фарҳанг, санъат ва анъанаҳои мардуми тоҷик шинос шаванд ва ҳамзамон шоми гуворо ва ҷолиб дошта бошанд.